салом дӯстони азиз, подписчикони азиз ва тамошобинони муҳтарам. Бозам хуш омадед ба канали оилавии мо. дӯстони азиз, имрӯз боша барои ма як рӯзи хурсандӣ ҳаста. Чӣ хеле ки дида истодаин, ҳозир ма ба шумо экшнкамера нишон додестам. Рости гап ма худам аждад накардам, шавҳарам боша ҳамин рӯз хиста. Медонам чӣ хеле ки ҳами рафта ҳами камерая ба ман харида туҳфа када дод. Бисёрам хурсанд шудам. Фақат пештар ҳама видеои ма бо камераи телефон буд. Акун се равно бо видеокамера ана сифаташ бо хубтар будагист, хубтар мешавад. дӯстони азиз, баъдан боша мо шавҳарам кати рафта камтар харид кардем. хариди продуктаю, баъд ҳами хел як дута чизои дар корӣ. дӯстони азиз, ҳозир боша шумо мебинед анамиҷа ҳам хел салатою, зерабою, анамихел салониҳо, ино боша ҳам меҳнати дасти худмонай, агароти худмонай, харидагӣ нестем, меҳнат кардем. Дар вақти карантин анамихел дар заминмон кор кардем. Зиёда аз 100 банка анамихел маҳкам кардагем. Дар бораи инам боша ма ягон рӯз дига ба шумо гап мезанам, нақл мекунам, нишонтон метиҳам. анам хел дӯстони азиз, ҳозир боша видеои ма ба охир мераса. Тансият хонаобод бошед то наворҳои оянда.